салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Mercedes Benz C-класс аст бародаро, соли 95, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик. Мошин бародаро нарӯшка камтара кор дорад, расходи бисёр надорад, камтар кор дорад бародаро. мотор, коробкаш, ходовоиш созай, айвагон гирифтаги 1 дастхати гаштаги состаниш соз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 36700 мега. марҳамат бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамеро рӯй кунед, дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар ватсап ё ки имои мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародароне ки ба шумо чӣ хел намуд мошин дар кор бошад, дар комментария нависед. дар видеои оянда ҳатман реклама мекунем. мошини аввати мо бародаро Daewoo Tico аст, ки бисёртар мепурсидан. соли 97, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хчб, объем 0.5, коробкаш механик. ҳолати мошин бародаро, мошин мотор кам мега дуд мекунад, дига ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 13 мега. бо харидори аниқ бошад, биё айпеш мега мошина бина, махуш аст, савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан рақамро рӯй кунед, дар занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки караван пурсидаги будед, астраҷи караван ёфтагем. соли 2000, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсални, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин тоза бародаро, краскашам чӣ хеле ки мебинед созай, сарапина надора. мотор, коробка, ходовоиш соз, задаги пурсидаги надора. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 57000 сомон мега бародаро. варианти алиширам ҳаста, мега вариантҳоро мебинем. касоне ки мошини алиши дошта бошед, марҳамат рақамеро рӯй кунед, дар занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra A, соли 93, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. нав мотор кардаги бародаро, чехолҳои нав задагӣ, аккумулятори нави пачка дорад, краскаш тоза, без сарапина. мотор, коробка, ходовоиш 100%, рулавоишам мега 100%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 26000 сомон гуфта истодай. харидори аниқ боша, айпеш биё мега мошина бина, савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бародаро, мошин состаниш бениҳоят хуб аст. харидор бошед, рақамеро рӯй кунед, дар занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин мо бародаро ваз 2107 аст, ки бародаро бисёртар советский мепурсанд. сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро танҳо ҳуҷҷатош бочидагай, дига ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовоиш созай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 9300 сомон мега. харидори аниқ боша, мега бо савдо мешавад. марҳамат касоне ки харидори аниқ ҳастед,
барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. бардороне ки Kia Sportage гуфтагӣ будед, якта гуфтагим соли 2011 сӯзишвориш танҳо бензин, кузов кроссовер, объем 2, коробкаш автомат, ҳолати мошин камтар мақсад ки кор мега бардоро. соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин камтар кор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 85 000 сомон гуфта шуд. Хайдори аниқ бошад бия мега мошина пеш бина мақсад состояниеша бина махуша савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бардороне ки хайдори аниқ астед, барои маълумоти иловагира ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.